салом бинандагони азиз, имрӯз 13 декабр аст ва шумо нашри нави барномаи хабариву таҳлили ахбори озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба номгӯии мавзӯъҳои барнома. ҷарима ба ҷои ихроҷ. вакилони думаи давлатии Русия пешниҳод карданд ки баъзе гурӯҳҳои муҳоҷирон бо ҷазои маъмурӣ аз дасти пулис халос шаванд. Додистонӣ иҷозат надод то ҷасади Раҷабгул ба хок супорида шавад. Сару садо дар бораи худкушии ӯ аз куҷо пайдо шуд? ва вақте давлат кӯмак намекунад, мардум худаш даст ба кор мешавад. сокинони Адрасмон аз ҳисоби муҳоҷирон ва афроди саховатманд роҳашонро таъмир мекунанд. пул ҷамъ карда 11 километри рая асфальт кардем. бо худо хоҳад 12 километр дига нақшава гирифтаги мо. думаи давлатии Русия пешнависи қонунро ки ба ҷои ихроҷи муҳоҷирон ҷарима пешбинӣ мекунад тасдиқ намуд. тибқи ин ислоҳот судя метавонад қарори ихроҷи муҳоҷирро бо аз 40 то 50 ҳазор рубл ҷарима ва ё аз 150 то 200 соати кори маҷбурӣ вазъ намояд. ҳангоми қабули қарор муҳлати зиндагии муҳоҷир дар Русия, вазъи оилавии ӯ, пардохти андоз, мавҷудияти даромаду манзил, навъи фаъолият, касб ва додани ариза барои қабул ба шаҳрвандии Русия ба инобат гирифта мешавад. аз истифодаи ин алтернатива чанд гурӯҳи дигари муҳоҷирон, аз ҷумла онҳое ки такроран қоидаҳоро вайрон карданд, кӯдакозорӣ ва ҳамҷинсгароиро таблиғ мекунанд, ҷинсашонро иваз намуданд, истисно хоҳанд буд. ҳоло шаҳрвандони хориҷиро барои вайрон кардани қоидаҳои будубош, бо худ надоштани шиноснома ё корти муҳоҷиратӣ ва ҳатто як рӯз гузаштан аз муҳлати регистратсия аз Русия депорт мекунанд. ҳангоми қабули қарор, муҳлати зиндагии шаҳрванди хориҷӣ дар Русия, ҳамгирӯӣ бо ҷомеа ва саҳми ӯ дар иқтисодиёти ин кишвар ба назар гирифта намешавад. коршиносони умури муҳоҷират мегӯянд, ҳамасола то 150 ҳазор муҳоҷирон бо ихроҷи маъмурӣ аз Русия ва манъи вуруд ба ин кишвар рӯбарӯ мегарданд. дар ҳамин ҳол дар Москав ходимони ФСБ, хадамоти амнияти федералии Русия, собиқ раиси хадамоти муҳоҷирати Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград Андрей Колесниковро боздошт намуданд. хабаргузории Фонтанка бо такя ба манбаҳояш навиштааст, ки ин мақомдор ба писараш, ки соҳибкор будааст, дар сабти номи хориҷон кӯмак мекардааст. ба ақидаи муфаттишон, Колесников ба сабти ғайриқонунӣ камаш 16 ҳазор муҳоҷир ба писараш ёрӣ расондааст. як моҳ пеш Колесников аз кор дар хадамоти муҳоҷират ба истеъфо рафта буд. бармегардем ба Тоҷикистон. дӯстони ноҳияи Вусе ба таҳқиқи марги ҷавон духтаре пардохтааст, ки эҳтимолан худкушӣ кардааст. гуфта мешавад баҳси хонаводагӣ боис шуд, ки Раҷабгули 19-сола ба зиндагии худаш нуқта гузорад. аммо пайвандонаш ин иддаоро рад мекунанд. ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода кӯшиш кард ба ин ҳодиса равшанӣ андозад. марги Раҷабгул ғоибоваи 19-сола дар деҳаи ғелоти ноҳияи Вусе сару садо пайдо кардааст, чун рӯзи 8 декабр додситон иҷозаи дафни ӯро надод. сабаб он будааст, ки хонавода бе огоҳ кардани мақомот аз зоҳиран худкушии духтар хостаанд ӯро ба хок супоранд. хабар мерасад, ки дар Вусе як духтар худкушӣ кардааст, аммо хонаводааш пинҳон мекунад, ки гӯё худаш фавтидааст. прокурор, милиса ҳамакаса ба қабристон рафтанд ва ба дафн кардан иҷозат надоданд. ҷасадро ба бунгоҳи тиббии деҳа оварда кушоданд, ки дар гарданаш осори таноб аст. аз он ҷо ба суд экспертизаи кӯло бурданд ва он ҷо ҷасадро ташхис карданд ва бегоҳ ба хок супориданд. Неъматулло Ғоибов падари Раҷабгулро дар додситонӣ бозпурсӣ кардаанд. афроди огоҳ аз парванда гуфтанд, ки зоҳиран падар мухолиф будааст, ки духтар ба писари дӯстдоштааш бирасад. гуфтанд, ки духтар бо кадом писар робитаи дӯстӣ доштааст ва падараш барои издивоҷ розӣ намешавад ва духтар даст ба худкушӣ мезанад. аз ҳамин сабаб прокурор худаш ҳангоми ташхис буд ва гуфт, ки падарашро барои бозпурсӣ баред, гуфт манба. дар шӯъбаи корҳои дохилии Вусе гуфтанд, ки таҳқиқи худкушиҳо дар салоҳияти додситони ноҳия аст. абдулҳай бегаҳмадзода, додситони ноҳияи Вусе, бо шунидани номи хабарнигори радиои Озодӣ ва баъди гӯш кардани суол дар робита ба марги Раҷабгул Ғоибова телефонро хомӯш кард.
نعمتالله غایبوف پدر رجبگل غایبوف به رادیوی آزادی این همه سر و صدا را رد کرد. این گپو همش چیه سود هم اکسته اگر ما را چی میکرد جو منام درست مشکل در خونه اینجا مامود سود اکسپرسیز همش تو ویدیویات تو همش دیگه اینجا دیگه بردم پرسیدن تو سهاره بعد تگا به تجربه دیگه کرونا میفهمم را الله نباندنم ما هیچ کنا به داخل چاش بود نماد نه کاش بود همین انگاش قد دودار شده نمو حالا خانواده رجبگل غایبوف در ماتم نشسته‌اند. در تاجیکستان سالانه صدها نفر و از جمله نابالغان و دختران خودکشی میکنند بنابر مشکلات اجتماعی و یا نافهمی و جنجال‌های عائلوی. حالا درباره مرگ رجبگل غایبوف در دهه غیلات واسع هر ساکن فرضیه خود را میگوید. فرضیه هایی که معلوم نیست کدام درست است یا نادرست و دادستانی هم هیچ کدامی را رسانه‌ای نکرده است. محمود جان احمدزاده، آزادی، ناحیه واسع. ای هموطنی عزیزتر از جان، ای یوسف امروزی میکنان بیرون ز وطن چی حال داری؟ بیا و از روزگارت ما را آشنا کن. بینندگان عزیز، اگر شما دور از تاجیکستانید و از نازکی‌های مهاجرت آگاه هستید و میخواهید دیگران نیز بدانند، پس این برنامه برای شماست. روزگار مهاجر، مطابق شوی به محیط نو، قصه های انسانی و سبق های حیاتی. شما برنامه اخباری رادیو آزادی را تماشا دارید. یک شهروند تاجیکستان که همزمان شناسنامه روسیه را داشت در جنگ ضد اوکراین کشته شده است. نزدیکانش گفتند بختیار عاریفوف افسر نیروهای تعینات مخصوص روسیه 30 ساله و صاحب 2 فرزند بود. به قول آنها او در یک عملیات نیروهای اوکراین کشته شد. جسد بختیار عاریفوف را روز 13 دکبر در زادگاهش شهر سرافشن ولایت سوخت به خاک سپاریدند. عاریفوف ختم کرده آموزشگاه حربی ریزان بوده، از اول جنگ بی‌دلیل روسیه در اوکراین اشتراک داشته است. تاکنون خبر مرگ 10 زاده تاجیکستان در جنگ اوکراین رسانه‌ای شده است. بعضی از آنها را شرکت خصوصی واگنر به جنگ برده بود. مقامات تاجیکستان تنها جلب بیش از 100 محبوس تاجیک را از زندان‌های روسیه به جنگ تصدیق کردند. آمار دیگر دسترس نیست. ساکنان شهرک ادرسمان گلستان در ولایت سوخت با خیریه‌های دست جمعانه به بازسازی راه سر کردند که در 33 سال استقلالیت باری هم تعمیر نشده است. این را تقریباً 70 کیلومتر طول دارد و شهرک را با خوجند مرکزی ولایت پیوست می‌کند. تشبسکاران راهسازی دست جمعانه میگویند که بعد درخواست‌های زیادی بی‌نتیجه و انتظاری طولانی مجبور از پی بازسازی راهی شدند که بر اثر بی‌توجهی مقامات روا را در آن خطرناک کرده است. فرزان محمدی از محل حادثه دیدن کرد و این گزارش را فرستاد. رانندگان و مسافران از شهرک صنعتی دوردست خوشنود از آن هستند که با آمدن زمستان امساله و بارش برف و باران زیاد مثل سالهای قبل در راه عذاب نخواهند کشید. زیرا امسال قسمی از راه را سخاوتمندان شهرک ادرسمان نوسازی کردند و در جایهای مشکل گذر لوله های آب نصب نمودند. انا همین سال با مغلب 10 میلیون سومان پول جمع کرده 11 کیلومتر راه اسفالت کردیم. با خدا خواهد 12 کیلومتر دیگه نقشه گرفتگی ما سال آینده و همین اجرا میکنیم. ثواب در تگی پاها ما هر خیل چی کردن این رابع آبادی کردن این کاری خوب است. اینجا دهه آموز سر شده سیبستان، اپون، ترکون، زرچشمه، ادرسمان، دهنه، دولانه استفاده میبرند. ما خیلی خودمون روسیه انده بودیم این رابع اشتراک کردن نتونستیم. خیلی روسیه آمده من حمیق راه شده است 12-13 کیلومتر راه شده است. خلق ما هم حمیق رحمت. راه بین شهرک ادرسمان شهر گلستان تا مرکز ولایت تقریبا 70 کیلومتر است. تشبسکاران این اقدام از مبلغ جمع شده امسال توانستند که نزدیک به 12 کیلومتر آن را سازند و کار باقی ماندهشان به سال آینده واگذار شد. مبلغ را اساساً مهاجران مهنتی دادند و راهسازان امیدوارند که تا بهار آینده باز به صندوق خیریه پولها وارد می‌گردد و کار به سامان می‌رسد. 2 سال پیش حکومت شهر قیراقان 100,000 سومان یاردم کرده بودند. امسال ما
аз тарафи ҳукумат ягон ёрдам нашуд. бо ният дорем сахт мегузаронем. мана масалан ҳамсинфо маҳаллаҳо ҳамаш ҷамъ кардем партофтем аз дастамо чӣ қадар биёд хай моям ҳисси худамоя қӯш кардем. сокинони шаҳрак мегӯянд аз навсозии роҳи адрасмон хуҷанд як намунаи воқеӣ ва тандурустӣ ҳамбастагии мардум баҳри ҳалли мушкилоти зодгоҳашон мебошад. солҳои охир дар тоҷикистон сохтмони роҳҳо аз ҳисоби мардум зиёд шудааст ва ҳатто иддаи маблағи бонияти сафари ҳаҷ ҷамъ кардаашонро ба чунин корҳо хайр мекунанд. сокинон мегӯянд ба он хотир ба ҷамъоварии маблағи дастаҷамъона мепардозанд ки бо вуҷуди муроҷиати паёпай мақомоти маҳаллӣ дар ҳалли чунин мушкил даст ба кор намешаванд. онҳо чунин падидаҳоро шарҳ намедиҳанд, вале аксаран дар ифтитоҳи бунёдкориҳое ки мардум худ бо пули худ анҷом медиҳад меҳмони асосӣ гаштаву ташаббусҳоро ба ҷашни истиқлол мебахшанд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ аз шаҳраки адрасмони шаҳри гулистон. ҳоло бо кӯмаки ҳамкоронамон меравем ба яке аз шаҳрҳои қадимии Туркия ки то ҳанӯз ҳунарҳои мардумӣ ҳифз шудаанд. дар шаҳри ғозиёнтепа занон ба мисли модарон дар Тоҷикистон кӯшиш мекунанд духтаронашонро бо гулдӯзиҳо ба хонаи шавҳар гусел намоянд. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло ки тобистон дар Туркия буданд, бо яке аз ин модарон суҳбат карданд. дастмолу дастурхон, рӯймолу пойпӯш ва кифҳои гулдӯзӣ. ҳулия барои духтарони қадрасаш ҷиҳози арӯсӣ омода мекунад. ин гулдӯзиҳое ки Ҳулия Илдирим омода мекунад, ҳунари қадимӣ дар шаҳри Ғозиёнтепаи Туркия аст. ин як анъанаест ки қабл аз издивоҷи ҳар духтар, модар онро омода карда дар сандухи арӯсии духтараш гузорад. мо аз хурдӣ медидем ки чӣ гуна модаронамон барои духтарон дарсдӯзӣ мекарданд. ман аз аввал он қадар зиёд намедухтам, аммо ҳозир корам зиёдтар шудааст, зеро духтаронам бузург шуда истодаанд. 2 духтар дорам. чанд сол пас баъде ки онҳо оиладор мешаванд, ба онҳо ҳамчун ҷиҳози арӯсӣ туҳфа мекунам. барои ман низ модарам духта буд, аммо он замон духташ фарқ мекард. ҳозир мо кӯшиш мекунем ки ба таври замонавӣ омода кунем. чунин ҳунари қадимӣ дар бархи манотиқи Тоҷикистон ҳам ҳифз шуда манзили наварӯсонро ором медиҳад. ва ин ҳунари қадимӣ аз модарон ба духтаронашон ба мерос гузошта мешавад. анъанае ки дар шаҳри Ғозиёнтепаи Туркия низ роиҷ аст. дар ин ҷо занон аксаран ҷиҳози арӯсии духтаронашонро худ таҳия мекунанд ва ба қавле ҳангоми таҳияи он барои духтаронашон бахти сафед талаб мекунанд. ҳама ин корро мекунанд ва касе кӯшиш ҳам намекунад ки чизеро тағйир диҳанд. ин аз замони империяи Усмонӣ боқӣ мондааст. шояд ҷиҳозе ки он вақт меоварданд каме тағйир ёфтааст, аммо дигар ҳама анъанаҳо боқӣ мондааст. масалан солҳои қаблӣ ин чиз ҳатмӣ буд, аммо феълан вазъи молиявиро ҳам ба инобат мегиранд. ҳамчунин хоҳиш ё вазъи молиявӣ, яъне маҷбурӣ нест, аммо аввал ин чиз ҳатмӣ буд. ин духтаҳо ҳамчун ҷиҳози ҳатмии арӯсӣ бурда мешуд. бо гузашти замон ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла чунин гулдӯзиҳо омехта ба мӯди замонавӣ ва ба шакли муосир таҳия мешаванд. барои зинда нигоҳ доштани анъанаҳои миллӣ дар Ғозиёнтепа мақомоти маҳаллӣ ҳам ба занон кӯмак мекардаанд. ҳукумат ин ҷо барои занону духтарон ройгон духтану пухтанро меомӯзад. масалан шумо меравед ва курсҳои махсусро мегузаред, яъне ягон баҳона надоред ки аз ин кор балад нестам. ин албатта ба хоҳиши шумо бастагӣ дорад. ин гуна ҳунарҳои мардумӣ ба гуфтаи сокинони Ғозиёнтепа хоси минтақаҳоест ки аз пойтахт дуртар зиндагӣ мекунанд ва барои ҳифзи ҳунару фарҳанги гузаштагон талоши бештар доранд. ҳулия мегӯяд шояд чунин дастидӯзиҳо барои доимӣ дар зиндагии духтаронашон кор наояд, вале аз ин роҳ мешавад расму анъанаҳои милливу қадимияшонро ба наслҳои оянда ба мерос гузоранд. ва як хабари кӯтоҳи варзишӣ. студияи мураббиёни тими миллии футболи Тоҷикистон таҳти раҳбарии мутахассиси хорватӣ Петар Шегрд ҳайати дастаи монтахабро ки ба қисми ниҳоии ҷоми Осиё 2023 омода мешавад эълон кард. ба ҷамъомадди таълимиву тамрини дастаи монтахаб 27 бозигар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 12 ним ҳимоятгар ва 4 ҳамлагар даъват шуданд. дӯстони меҳрубон, бо ҳамин хабар барномаи имрӯзи ахбори озодиро хулоса мекунем. ташаккур аз ҳамаи шумо ки ин 15 дақиқа бо мо будед. хабарҳои бештар аз инро метавонед дар вебсайти мо пайдо кунед. худро эҳтиёт кунед ва худо нигоҳдори ҳар як шумо.